интизоре кашидан сахт аст, фаромӯш кардан ҳам сахт аст. аммо сахттар ин аст ки надонӣ бояд интизоре кашӣ ва ё фаромӯш кунӣ. интизоре сахт аст. аввалаш хандаҳои пур аз нишод дорад, охираш гирьяҳои талх, баъдан фақат лабханд, аммо таҳи дилат як дунё ғам. он лабханд дигар садои шодиро надорад, аз худ мебарорад садои ғам. соатҳо мегузарад, рӯзҳо мегузарад, аммо хабаре нест. пас он ҳамо лабханди тасвиршудаи рӯи лабонат ҳам аз байн меравад. фақат мемонад ду чашм дар раҳ интизор.